Ако, додаро, имрӯз мана акои день рождения шон будааст. Номи худам, номи подписчик ом табрик мекунам. Мана якта дусе даҳан суханшон будааст, дӯстони азиз. Ҳамаотон раҳмат. Аҳа. Пешросава. Коротуну барориштар ҳамотуна. Ҳам бачаҳо ёшта накарда, так бачаҳои Аҳа. бачаҳо ёшта мумкин масалан бачаҳо. Ҳазор раҳмат. Майли, ако, 100 баро чанд даромдед? 21 41 ба. 41 ба даромдад. 100 сола шавед, ако. Ҳазор раҳмат. Зинда бошед, майли, ако. Шерали будааст. Акҷо шумо? Ашт. Аш будем мана. Гам нест, ако. Зинда бошед, майлаш. Ассалому алайкум, подписчик он азиз ва мухлисони канали Элюр ТВ. Имрӯз барои шумоён скутер бозори Хуҷанда баромон мегирем. Скутер фақат камтар омдигим. Велик о сар мекунем. Марама, дӯстони азиз, видеолика то охириша тамошо кунтон, яктига лайкоям монтон, дӯстони азиз. Каналда подписаться ям карда монтон. Ҳаминҷо сар мекунем. Якум велик чанд пул? Якумаш 650 сомон, метраж алюмин, Аҳа. тормоз автомат. Дуюмашам. 750 сомон, тормоз дисковый. Инош чи? Сеюмаш чи? Сеюмаш 1000 сомон, доставка бепул. Аҳа. Мана бо. Нешан 1000 сомон. Ино чи? Ино дута 650. 650 сомонӣ гӯйда? 650 сомонӣ, Аҳа. размер аш 26. Дахилош намефаҳмадда, просто 650 сомонӣ гӯ. Инаш чанд буд? Инаш 700 сомон. Размер аш чанд ина? 26. Инаш чи? Мана. Инаш 900 сомон, размер аш 26, метраж алюмин. Ина метун мена? Ин чанд буд? Ин 3900 киди, Аҳа. 45 километр мегардад, метраж 400. Арои 50 мебарад. Сета калиташа. Мено ҳамаш велик ои корейский, дӯстони азиз. Кадомтон даркор бошад, марама. 92 781 07 дава занг занед, дӯстони азиз, агар маъқул бошад агар. Марама, дӯстони азиз, харидоро бошад агар, марама. Ман номеро ки гуфтам, ҳамин номеро занг занед, дӯстони азиз. Ман инҷа борои нав омдагӣ. Марама, ки даркор бошад, марама. Ино чанд пуле? Ин материалаш алюмин, нархаш 750 сомон, 26 размер аш, автомат. Ина чанд мехеле? Нешан 750 сомон. Детский ҳо чанд пуле? Детский о борои нав омад, Аҳа. нархаш 350 сомонӣ, доставка мо ҳаст. Менашам необычный будааст. Мана. Тормозош. Материалаш карбоновый, Аҳа. дискош литый, тормозош дисковый. Ха, ина сал простотар. Ино ман инҷо чи? Ин ҳам 350 сомонӣ борои нав. Се ғилдирака ино, се чор ғилдирака. Инаш арзонтар. 80 сомон. 80 сомон ё 70 сомон? 80. 70 монданги. 70 сомон муомила шай мана. Хай, доставка ш кӯта камака қош мешад. Федерация доставка тон Тоҷикистон бепул. Мегӯянд борои подростковый ҳа. Аҳа. Подростковый якумаш 900 сомон. Момиги ҳамаш 550 сомони акция. Баллоно 24 ми? Ҳамаш 22 размер. Ҳа, 22 размер а баллоно шуд. Размер а 22 алюмин. Ама инҷа эсеран шужи 26 мешад. Не, не, 24. Ҳа, 24 мешад. 24, 2, 4, 6 24. Хай, мана болонда бо виброи калона, кадомтон даркор бошад агар. Ин тараф чанд пул то чанд пула? Боло 1100 сомонӣ. Ҳазор. Соли навду акция. Гам нест. 92 781 07 10, дӯстони азиз, агар электронный велик о даркор бошад агар, марҳамат, дӯстони азиз, ино 3900 сомон, доставка дорам, дӯстони азиз. 45 50 километр мегардад. Ин канери сурханда ҳаст. Ман ино чанд пуле? Инҳо 1300. Инаш қимматтар. Инаш 1800 сомон. 1800. Доставка ш ки. Косни размер 26 алюмин автомат. Ман инҷанда бо дигар хел самокат ҳо метуме? Ман ин вагон бо дигар хелоша ман даст, дӯстони азиз. Ҳозир мана хуб подписчик кунед, дорем вагон ба мана чақадар количество велик о даркор Як боша. контейнер, ин контейнери сурх 54. Аҳа. Ким ки аминҷа 20 та арва гира, Аҳа. якта подарка ша. Як гам нест. Мана номеро телефон 92 781 07 да любой ҷо Тоҷикистон доставка дорад. Мана номерое ки ман мегӯям, ҳозир занг занедам ин номеро. 92 781 07 да. Ино ҳам ҳамаш скоростной. Бисёраш алюмин дора инҷанда. Ҳамаш алюмин. Ҳамаш алюмин дорад. Ҳамаш алюмин. Ким 20 та гира, якта подарка ша. Ка покрышка ҳоя май, дӯстон азиз. Ман номеро ки гуфтам, ҳама чизашон ҳай. Мана инҷа якта дига скутери фурӯши, дӯстон азиз. Аз скутера мана видеолика сар кардем. Мана пеши қафо баллонаш напанав, пушташ гаштигӣ будааст, дӯстони азиз. Пешаш фақат нав будааст, тамом. Нархи қанча deyapsiz? Uni 5 million. 5000 сомон. Мотори qanaqa? Мотор турбина соли 2014. Аҳа. Яшни боло пон баллон имна корейский. Аҳа. Номер чанд? 92 76 30 07. Бо ҳая скутеро. Скутер бо ҳая, агар дако боша, занг занед, дӯстони азиз. Скутерашон бисёр одаманда. Постоянный бозор бо уверенный одамо, дӯстони азиз. Ман одамои постоянный мемонам. Ман маъқул бошага занг мезанам. Ани Хитой чанд пул гӯйтон агар мана 7800 ман хел бутан, дӯстони азиз. Мана на панава. Барапурни барапурни не. На панава. 7800 мана. Аммо 7800 буд мекун нахо? نه من одама медонам, ҳар ҳафта мебиёд. 8000 мегӯем, аз он мешавад. Номер чанд? 34 05 12. Инам садта ва сета мехӯрад? 2 литр. 2 литр ми? Ин вообще кам мехӯрад. 20 сомон мо мана 100 километр мегардам. Ҳама чиза шаина. Нафа нав. А якум даст мана. 8000 сомон даст, камту муомила шая. Хуб, подписчикони, дальше мерем бо дута дигар скутери фурӯше. Кадомтон дако бошад, марамат. Нархошон чанд пули? 5800 сомонӣ. 5800 сомонӣ мана. Пеши қафо балонаш нафа нав. Мотор чӣ хел? Турбо 2012 солаш. Дискаш вакуум. Ман ки ба дако бошад, марамат, дӯстони. Ман нағз нишон метиҳам, баъд дуюмаша нишон метиҳам. Охираш ба телефон номера гам мезанам мана. Ин дуюмаш чӣ хел? Дискаш кабида. Аҳа. Чиза. Мотораш турбо. Морда ду. Хай, балонаш неки нав нав даст. Майнаш неки нав, дӯстони азиз. Солошон чанд ин бабар? Ина солаш 2012 2007. Аҳа. Инаш арзонтар мешавад. Инаш 5500 сом, бо арзонтар мешавад инаш. Беш ки 5800 сом бо комтон арзон мешавад. Номера гап занед. 92 921 30 70. Мана, харидоро конкретно бошун агар, занг задем, дӯстони азиз. Дута скутери фурӯшӣ. Ин одамои постоянный мемонад, мана одамои уверенный, дӯстони азиз. Хуб, подписчикона, дута дига скутери фурӯшӣ мана марамат, ки ба дако бошад, марамат. Моторо чӣ хел? Мотораш турбо. Моторои турбо ке мана напа нав, прямо ҳамин тайёр карда бировардик ҳайкаланда. Мотораш турбо, дута баллон нав дорад, бо хел бачок дор. Нархаш чанд пул? Нархаш 7000 сомон. Нархаш 7000 сомон, муомилаш будааст, дӯстони азиз. Солаш 2018. Солаш 2018 мана. Харидоро конкретно бошад, марамат. Номер чанд? Сета як, Аҳа. панҷта ду, нол. Марамат, дӯстони азиз. Ҳозир, ҳозир. Бачок бошад, нафта нав. Бачок бошад. 7000 сомон будааст, якчи муомила шавид. Мена мана, бо доставкаша мана колонка ошай мана, дӯстони азиз. Bluetooth қош мешавад. Дуюмаш ҳам буд. Дуюмашам мехи 7000. Дуюмаш ҳам 7000 сомон будааст, муомила шудааст, дӯстони азиз. Инам бачокдор. Мотор чӣ хел? Мотор турбо, ҳамаш турбо аст. Ҳа, мотораш ҳамаш турбо будааст, дӯстони азиз, мана. Баллон пеши қафу баллонаш нафа нав инам. Соли ба тайёр кардам он ина метон. Nasıl alay kovası yaktı? Ne kadar? Xullas, инаш боши харидор биромдост, инаш боши савдо намешавад. Инаш 6000 сомонда савдо мешавад, мана охирашанги. Ха, инаш баллонаш камака гаштик будааст. Инки сета пешанги ҳамаш нафа нав баллонаш. Инаш чанд солаш? Инаш солаш 2012. Инаш солаш 2012, дӯстони азиз. Нархаш чанд пул? Нархаш 5000 сомон. 5000 сомонӣ муомила шудааст, дӯстони азиз. Ҳозир, ҳозир. Номеро телефонашон, дӯстони азиз, чанд? 92 744 260. Mana, харидоро бошад агар, марҳамат, дӯстони азиз, занг занед. Мотор солаш чанд ина? Солаш 2012. Солаш 2012. Ба инош чанд буд ки? Инаш 6000 сомон ва 7000 сомон. Не. Ина 6000 ми? А, ин 6000 сомон. Ина 6000 сомон. Ина Bluetooth дора? А, ҳама чиз стоп, старт, пультош буд. Ha, старт. Ha, menda телефон мемона кашам. Адрини хона зинг кадам мегирам. Ин ҳар душ 7000 сомонӣ, ман ина 6000 сомонӣ. Муомила шудааст. Номер абу дига гавзан? Сета як, панҷта ду, нол. Харидор бошад агар, марҳамат. Занг занед. Бо як дига скутери фурӯшӣ мана. Мотор инжектор бо кунад. Инжектор макун? Чанд пул? 6,5 ҳазор сомон муомилаш дорад. Пеши қафо балонаш нав панав. Состояние беҳтарин ки, дӯстони азиз. Моторо инжекторам зӯр мегӯям. Номерто мети навдаку? Не, номер нест. Фақат бозор омда мехаред, состояние зӯр. Вале тоғ tinchmisimi? Charchamayapsizlarmi? Oxiri video oxiromizda reis. Ино гапашон будааст, хулас кунам, мана охири видеоам бошад ака, мана гап занед ака. Бачаҳо ёшба гапашон будааст мана. Ha, Ино постоянно скутер мефурӯшанд, ҳама бояд дусе се даҳам маслиҳат ай гуфтосем мана. Мана ҳозир мана гап мезанад. Ҳамин дар бораи мактаббачаҳо мо гап бошем. Ҳамин мактаббачаҳо, падар модаро ҳам мактаббачаҳо ба нағз нигоҳ кунтон, тарбиятитон. Ҳозир бисёриш ҳамин телефон кед рафтост мактабба. Ҳамун телефон кед наравад. Телефон ба авора шуда даст монда бурафтост. Ҳамин гапам. Тамом. Баъд бачаҳои ёшба натитон скутера гӯед. Мотосикл бачаҳо ёш ҳай накунанд. Мана мактаба тамом кунад, мана баъд ҳай кунад мешавад. Гап нест мана. Ҳоло бу gapirayotgan gaplarimiz ko'p. Bu hafta kelsak begona. Гап yo'q. Марҳамат, скутер бозори Хуҷанд, дӯстони азиз. Подписчикон азиз, бо дута дига скутери фурӯшӣ будааст, ҳо сеюмашам унҷанда истодааст. Чанд пул ин? 6,5 ҳазор сомон, пеши қафо балонаш нав. Акция. Аҳа. Чипош комуна. Хоб. Қоида бибини, чек-пек ҳамаш мемурам, моторо соат бой, обогрев даст. Аҳа. Ҳамаш қоидави. Солаш чанд? Майлаш. 2018. Мотор чӣ гуфтӣ? Мотор инжектор. Мотор инжектор меё? Ай, сени. Инаш чи? Ин мотор турбо 2015 выпуски 2, полный краска, ҳама ҷо родной. Нархаш? Инаш 5000 сом арзон мешавад. Соли нав ба акция. Гап нест мана. Харидоро бошагар марҳамат. Инаш чанд гуфтӣ? 6500. Инаш инжектор, инаш чанд? Инаш 2015, мотораш турбо. Аку номера гап зан. 92 Аҳа. 851 70 03. Мана акун скутерро тамошо кунед, дӯстони азиз. Ин номераш, эмаш. Ҳолаташ. Ҳар душам зӯр мекунад. Аварийкош дар мегирад, раҳмат дӯстони азиз. Инаш чанд? Мана киба дако бошад, марҳамат, дӯстони азиз. Мана инҷанда бо якта дига будааст. Инаш ким буд? 2019 Ha, 2019 инжектор мотораш. Нархаш чанд пул? Нархаш 6,5 бо савдо мешавад. 6,5 ҳазор, а? 6,5 ҳазор сомон муомилаш будааст мана. Мотори инжекторо нағз медонам, мана инҷа печати чанд буд мана. Печати Хитой. Э, Корея, а? Има Хитой гуфтем. Корея. 6,5 ҳазор сомон муомилаш будааст, хулос кунам. Номер чанд? 92 915 99 90. Мана харидоро конкретно бошад, занг занед, дӯстони азиз. Ҳа, мана завод кира мондем-ку. Хуб, зиндаву зарбаланд бошед, дӯстони азиз, аз канали мо дур нашавед.